Салом алейкум Абдуллади. Салом алейкум. Удрежиё. Саломатон хуб? Қабли бисён мегӯям ки руководство не задерживается. Дуруст. Дер наметунам иҷо. Ҳеҷ гап нест. Хуб, хеле худатон ҳис мекунед. Дар рӯз чӣ хел омадед? Хуб, як қадам То омадани шумо баланди худро гарм кардем, каме обу тоб додем ба ин тараф, ба он тараф, ана акнун шумо омадед, озин тамринҳоро шурӯъ мекунем. хуб ман нафаҳмидам инҷа барнома мешавад ё ин ки машқ. Хуб, дуруст. Салом бинандагони азиз. ин намоиши варзиши қавитан аст ки боз манзури шумо мегардонем. Ман Абдураби Рабизода инак дар меҳмонии имрӯзаи мо ҳунарманди маъруф ва муваффақи тоҷик Зафар Абдуалимов иштирок доранд. Зафар Абдуалимов ҳунарманд ва овозхони маъруфи тоҷик 31 майи соли 1984 дар шаҳри Душанбе дар оилаи зиёӣ таваллуд шудааст. хатмкардаи мактаби миёнаи махсуси мусиқӣ ба номи Зиёдулло Шаҳидӣ ва донишкадаи давлати фарҳанг ва санъати Тоҷикистон ба номи Мирзо Турсунзода мебошад. ҳамзамон дар донишгоҳи давлати фарҳанг ва санъати шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия таҳсил намудааст. Зафар Абдуалимов беш аз 20 сол мешавад ки дар ҷодаи санъат фаъолият дошта, санъати касбии сарояндагиро берун аз Тоҷикистон низ муаррифӣ менамояд. Хуб, тамошобини азиз, имрӯз мо тамринҳои дар пешмондаи худро шурӯъ мекунем. Шумо бори аввал ба толури варзиши? хуб гӯем не. Ман дар вақташ шояд як 7 сол пеш 8 сол пеш ман бениҳоят зиёд машқ мекардам. пас аз он хуб тамом гӯем ки 7 сол 8 сол ман толури варзиши даромадагӣ нестам. худатон ба фикрам ки мебинем. Азиз, тӯли 7 сол анакун 7 сол дар 30 дақиқа ё ин ки 20 дақиқа 25 дақиқа муайян мегардад рӯзе ки Зафар Абдуалимов устувории бадани худро чӣ хел ба шумо нишон медиҳад ва тамринҳои дар пеш мондаи моро чӣ хел мегузарад ва иҷро мекунад. Акнун бо мо бошед бо барномаи варзиши қавитан. Хуб, ҳозир агар имконият бошад як вазни шуморо як маротиба бинем, баъд тамринро шурӯъ кунем, хеле хубтар мешавад фикр мекунам. тамошобинонам донанд ки вазни Зафар Абдуалимов чӣ қадар аст, чанд килограмм аст, боз рангинтар мешавад. ҳамин чиз лозим. Лозим аст. Мисли ҳар дафъа аввал ман як маротиба вазни худро бармекашам. Расо 70 килограмм. Акнун шумо марҳамат. Мебинем ҳозир. Мана пойафзолом бениҳоят вазнин. Вазнин 18 килограмм. 183 килограмм. 183 килограмм. 180. Не. ин тарозу ба фикрам гуфти Субҳони Ҷалил бо гуноҳҳо. Не, як ҳозир. Инҷа нодуруст шудааст. чӣ беҳтарин? Ина 70, ман мебурам 70. Ман нахо 183 килограмм буд. Ана. Ба фикрам ягон Ина охи, ина 183 килограмм. ба фикрам ягон оҳан поҳан дар киса андохтагӣ аст. Ҳичи надорам охи. Ҳичи нест? бо чӣ ба мебурӣ ту? 300 вазни дурусти Зафар Абдуалимов 84 килограмм аст. Гирам тарозу. Акнун тамошобини азиз, ҳозир пеш аз оне ки Зафар Абдуалимов ба толур ворид шуд
ду, як, ду, як, ду, як, ду. Вали, бас аст. Ҳозир пӯи чапа пеш мебинем камтар, пӯи руста хел мекунем. Бо дасту ҳам хел озма як мартаба нишон медиҳам. Оҳиста анам хел ҳаракат мекунем. Оҳиста. Барои бунуки пӯй барои кам бадан мушаку гарм шавад. Тамом. Чап, руст, омода, мерав. Як, ду, як, ду, як, ду, як, ду, як, ду, як, ду, як, ду. Аҷоиб. Аҷоиб. Коре мекунем ки шикам қадидар омадам бе шикам айда медам. Мешавад. Мисоли ман акун пӯйҳоро камтар медиҳад. Ба ларзиш медорем манам хел оҳиста. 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 Хуб дастуро ба миён мегузорем. Нигоҳ кунед. Ҳам хел. Як, ду, се, чор. Як, ду, се, чор. Тамом. Баъд шурӯъ мекунем. Омодаед? Пӯйҳоро мечаспонем. Дар ҷӯй аввал меҷоем. Рафтем. Як, ду, се, чор. Як, ду, се, чор. Ду, се, чор. Ду, се, чор. Се, чор. Як, ду, се, чор. Каме нафаса руст мекунем. Его машқа нест ки бо қавва боша. ҳозир акун ин тамринҳое ки мо иҷро кардем ино оддӣ барои камтар мушакҳоро гарм кардан буданд. Ай камтар боша. ҳозири тамошобини азиз, акнун мегузарем ба тамринҳои дар пеш мондаи худ барои иҷрояшон. Хуб, аз анамун қисмат мо шурӯъ мекунем. ҳозир дав ба масофа отброс бо истилоҳи забони русӣ отброс аст. Баъд даст аз ону қад меистем. Чикор кунам? Биёед ҳамроҳем. Рас иҷро кардам. Хуб, шурӯъ мекунем давидана расту ҳаминҷа мегардем. Боз як маротиба дига иҷро мекунем. Раз. Боз анам се маротиба меравем, мевием. Омода ҳастед? Меравем. Як, ду, се. Рафтем. Баргаштем. Боз як маротибаи дигар иҷро мекунем. Боз як маротибаи дигар. То ҳамин масофа. Боз як маротибаи дигар иҷро мекунем. Шояд бас. Охирон маротиба. Охирон маротиба. О, аллакай. Аз ман пешсаф. Охирон маротиба. Тамом. Акун то оҷа суҳбат карда хеле худоист мекунед. Нафасам гирифт. Акун тарзи нафаскашӣ дар тамрин. Шояд якум дарс набояд. Якум дарс дуруст хел бояд набошад. Лекин мақсади мо ҳамин аст ки камтар мо санҷиши суғури бадани шуморо бояд фаҳмем. Агар мо каме тамринҳои оддӣ тартем, шумо аз иҷроашон хубтар мебаред. Нима худам гап ҳозир медам. мухлисон мебинанд ки Зафар Абдуалимов чӣ хел нафас мекашанд. Тамбал аз ӯзаи тамринҳо не дарахат шумо иҷрои хуб кардед. бо ҳамроҳи Супон Ҷалилов мо ҳамин давро бо гантелҳо иҷро кардем. Оно иҷро кардан, лекин вазбинӣ буд. Дар шумо вазбинӣ кам дида мешавад. Хуб, кӯшиш мекунем. фаромӯш накунед ки тани рӯҳу тани Зафар Абдуалимов варзишӣ аст. Нигоҳ кунед, қомат рост аст, ҳама ҷобаҷо аст, вазни зиёдатӣ нест. Лекин ҳамон вазне ки агар бошад, мо кӯшиш мекунем ки бартараф кунем. Қариб нест. Хуб, мегузарем ба тамрини дигар. Моро пайгир бошед. Ҳамин типе ки шумо мебинед, бо ҳамин озимо иҷро мекунем. Шумо дар замин мешинед, хоб меравед ба пушт, зонҳоро қат мекунед. Ман росто тӯбро ба шумо мепартоям, меқабеду ана ҳамин хел пресс иҷро карда боз ба ман бармегардонед. Омода ҳастед? Мешинед ранги ман шинед? Хуб, омодаем? Тамом шуд. Ман як маротиба аввал бо даст месупорам, ино иҷро мекунам. Вазбин? Ин чӣ хали ин тӯб барои 5 килограмм. Хам қитл. Ягон тӯби дига нест? Ҳаст. Аз ин овоз ба вазбинтар мегӯрем. Не, не. Ба пресс ба пушт рафтем, як бор иҷро мекунем. Офарин, анам хел. Дар вақти хестан хел мехезед, ба ман мепахтоед. Аҷиб. Омода ҳастед? Опа. Опа. охирон маротиба. Хуб, оҳиста мехезем аз ҷой. медонед барои чӣ ман дасти ин касро нагирифтам? Дар мусобиқаҳо дар зал
вақте мо тамрин мекардем, агар дасти моро ҳариф мегирифт, мураббӣ меомад мегуфт нагир дасташро, бигзор худаш аз зояш хезад. аз сабабе ки инҳо қавиирода ки ҳастанд дар борномаи варзиши қавитан нафарони танҳо қавиирода ворид мешаванд, аз ҳамин хотир бо қавиирода буданашон ман дасташонро нагирифтам, худашон аз зояшон хистам. хуб мегзарем ба ҳозир осонтар буд. як бургар иҷро мекунем. аз гуфтагим омода ҳастед? меравем. як хистем, аҷӯиб, як хистем, аҷӯиб, як хистем. афирам бас аст. ана ки истеда намухел, ҳозир ман тӯпро канор мемонам. мо аз он тараф мегардем, почаҳоро ба самти пеш. хоб як бор дигар иҷрои пресс кор мекунем, баъд мегзарем ба дигар тамрин. хоб почаҳоро камтар фарохтар мекунем. нигоҳ кунед, як бор нишон медиҳам бо ҳисоб дасту анамхел пойҳоро дошта анамхел 10 маротиба иҷро мекунем. омода ҳастед? тайёре? ҳисоб қадки рафтем. 1 аҷиб, 2 1 2 1 2 1 2 1 2 хоб барои чӣ намехезем? мо ҷамъбаст кардем. бинандагони азиз, оҳиста оҳиста қавииродагии мо муайян мегардад. хоб тамошобини азиз, ҳозир мо амалҳои барои чарбҳои ишкамбу яъне прессро иҷро кардем. бисёр муфид буданд. кӯшиш кунед иҷро кунед. мегзарем ба дигар тамринҳои имрӯзаи мо. ҳозир мо зарбаи Зафар Абдуалимовро акун месанҷем. зарбаи бо пой. ман макиварро бо исми забони русӣ мегирам, дастпуштро. акун омода мешавем барои зарбаро. тамрини навбатиро ҳозир як маротиба нишон медиҳам. худашон иҷро мекунанд, дар якдигар нишон медиҳем, чунки ман худам нишон дода наметавонам. ҳамин макиварро ки мебинед бар дасти ман каме ба боло, ба поён, болотар, поёнтар мегузорам. ин кас шумо бо пои рост ё ин ки бо пои чап оҳиста ҳамин хел зарба мезанед, ё ин ки ба самти боло, ё ин ки ба самти поён, ё ба ишкам. ҳам хел мо мебинем ки зарбаи Зафар Абдуалимов чӣ қадар аст, чанд килограмм аст. хоб баланд барнам. ҳеҷ гап нест. мо аввал аз поёнтар шурӯъ мекунем. омода ҳастед? баромад. овозро дидед? зарба. тахтар доред ки дасту напарад. шуд ман намекунем медорам. баромад. аҷиб. беҳтарин. як бор дигар. шумо чӣ машқ карда будед дар ба забони тоҷикӣ? панҷ ҳарб. панҷ ҳарф. бале. панҷ ҳарф машқ мекардам ва як сиро мекушидам ки онҷо ҳам карате, бокс, кикбоксинг и борьба, моҳрибои тан ба тан. тан ба тан албатта. ва гӯем ки ҳама беҳтарин ин подшоҳи ман буд. ман дар вақти бокс гӯем ки камтар сустар будам. дастон гарчанде ки дароз, лек камтар сустар аз ҷиҳати техника. неки техникаи подша беҳтарин буд дар вақташ. ман боз шаффофтар шаҳр медиҳам. дар ҳақиқат пойҳои Зафар Абдуалимов аз дастонашон фарқ мекунад, чунки зарба қувва, нерӯи бақувваттар доранд. аз ҳамин хотир аз наврасӣ ки машқ кардагӣ ҳастанд моҳрибои танбатан аллакай муайян гардааст. мухлисон бинед, на балки дар ҷодаи саҳна санъат беҳамто ҳастанд, дар варзиш ҳам аллакай беҳамто ҳастанд. давом етед. баромад болотар. ҳеҷ гап нест. ҳеҷ гап нест. аҷиб. инҷо ба фикрам ки як эзори бобогӣ дар бале. кушотар пӯшидан дуруст. як зарба дигар баъд мо ҳам хеле як камтар поёнтар. маромад. чӣ зарба? ки ба рӯи ман зарба нарафтад. як савол дорам. ҳамин сарояндагӣ ҳам мисли варзиш аст.
агар иродаи қавию азми қавӣ надошта бошӣ сарояндаи хуб шуда наметавонӣ. Ҳамин тавр нест? Шумо фикри шумо дар чӣ? фикри манам ҳамин асту. баъд дар вақти ман як чиз доштам ки пеш аз баромадҳои бигӯям ки дар пеш аз консерт умуман ман кӯшиш мекунам ки камтарак зиёд не тавре ки дар инҷо машқ мекунем хеле не камтарак бо варзиш машғул шавам. яъне ки дар вақте ки мо бо варзиш машғул мешавам пеш аз баромад аллакай хун медавад, аллакай тан гарм мешавад, аллакай гӯям ки бо тани гарм баромад кардан тамоман дигар шавад. Дуруст. ва ҳамин пардаҳоям ин як ҳамчун мушак бар инам ҳисоб мехӯрад ки ӯро албатта ки гарм кардан лозим. барои ҳамин ман мо сарояндаҳо мисли гӯем ки варзишгарон инам як намуди варзиш аст. Албатта. ҳар рӯз бо варзиш машғул ҳастам. Албатта. ҳар рӯз ба варзиш машғул ҳастанд. Аллакай маълум шуд. Дар ҳақиқат дуруст аст. Бинандагони азиз, саволи ман маҳз ин буд ки имрӯз тамоми имкониятҳо барои мо ҷавонон ва барои ҳамаи мо фароҳам оварда шудааст ки истифода барем аз ан ҳамин маҳдудиятҳои варзишие ки дар назди хонаҳои мо ба истофода доданд, толорҳои барҳавое ки мо мебинем омада тамрин кунем ва қувваву нерӯи худро сайқал диҳем. Тамбалӣ накунем ба мисли мо. Дуруст. Не, аллакай тамбалӣ несту, лекин ман боварӣ дорам ки ин ҳаракати шумо боз ҳам ба ҳаракатҳои боз зинаҳои дигар бадал мегардад ва тамринҳоро шумо шурӯъ мекунед. Акнун бинандагони азиз, ба дигар шабака нагузоред, моро ҳамроҳ бошед. як сир дорам. ҳамин ҳавли падарӣ пурра ҳамин таҷҳизотҳо ҳаст. ҳавли падар. ҳавли падар то ҳатто тенниси рӯи мизи аст. Мизи майда. ҳама бо хинаш ҳамон аст. Дуруст. барое ки дар вақте ки мезанӣ ва мекунӣ ҳама аъзои бадан дар кор аст. лекин мо чӣ одам ҳамеша ки агар ки маблағ додию баъд мерӣ. маблағ бепул чи дар кор нест. Бепул чи талх аст. Дар барномаҳои гузашта моҳпайкар ёру ва ҳамин тамринро иҷро карда буданд. лекин сабуктар монда будем. Ин дафъа мо кӯшиш кардем ки шояд 10 кило ё 15 кило буд ё 12 килограмм да. Бале. Акнун мо кӯшиш кардем ки шумо як маротиба зиёдтар кунем, кани иҷро кунед, чӣ хел метобад, чӣ хел намоён мешавад дар вақте камтар вазминтар мондан, чунки ин бисёртар ба ҳанами шонаҳо, ба ҳанами китфҳо, мушакҳои пушти одам миллион бисёр муфид аст. дубор варзод ду маротиба як бор шумо иҷро мекунед, тамом барам. Меравем. метавонед пеши қафас синам биёред. не ин хел нақстар. Шаш 7 бас аз фикр мекунам ҳозираш ба бо мо як зиёд кунам бо мешавад? Як 25 кило дигар зиёд кунам бинандагони азиз? Мешавад 25 килограмм? малш боча аллакай ин кани ман гумон кардам ман аз удашум намебарам, лекин марҳамат шуд фикр мекунам бас аст як 15 килограмм дигар зиёд кунам. бас нест кушданим. абдурабӣ фаромӯш накунед ки дар лаҳзаҳои тамрин, ҷараёни тамрин пайваста каме об нӯшед, чунки баданам бояд бо об мутқа шавад. ҳозир марҳамат. ташаккур. ино мураббии кор ҳастанд. аз ҳамин хотир овозхоно сарондаҳои маҳбуб дидед нозукиҳои корро медонанд. ҳатто дар вақти об нӯшидан хунук аст, гарм аст. аз ҳамин хотир барномаи қавитани мо ин нафароне иштирок мекунанд ки дар ҳақиқат ҳам мураббӣ ҳастанд, ҳам омӯзгор ҳастанд, ҳам қавиирода ҳастанд. хоб акнун ҳозир тамрини охирони имрӯзаи барномаи варзиши қавитанро иҷро мекунем. яъне ин бисёр шавқовар аст. ба кадом хотир ба зунуқат, яъне ба истои забони русӣ ба приседания нишаста хистан. Субҳони Ҷалил дар барномаи аввал 29 маротиба иҷро карданд. Шӯҳрат Сайнаков 35 маротиба иҷро кард. Лекин гуфтанд ки агар ягон нафар омада 35 маротиба занад, ман омада иҷро карда 40 маротиба мезанам. 40 маротиба занад 50 маротиба мезанам. аз ҳамин хотир шумо бояд иҷро я 200 ё 300 маротиба агар иҷро кунед. ман дар вақташ ин зиёд мекардаму 80 маротиба буд.
7 сол пеш буд. Як пешниҳод доштам ки агар ин толор розӣ бошад, гӯям ки ройгон ман ҳамон иштирокчиёни озмун агар имконият медодам ки мо дар ин ҷо ғайр аз оне ки мо машқ мекунем бо тамрини овоз банд ҳастам, боз бо тамрини гӯям ки машқи бадан шурӯъ кунанд, ба фикрам ки беҳтарин мешуд. беҳтарин пешниҳод аст. ин иҷрошаванда аст. Иҷрошаванда аст? бале бале, мо кӯшиш мекунем ки дар якҷоягӣ ин корҳоро ба роҳ монем ва ана ҳамон нияте ки шумо доред иҷро шаванд ва ҳамон наврасоне ки иштирок мекунанд ба лоиҳаи Вавес голос ман тамошо мекунам. Бешак шубҳа беҳтарин лоиҳа аст барои ҷалби наврасону ҷавонон. ин лоиҳа ояндаи нек дорад. бо машқи бадан инсон банд аст, дар саҳнам тамоман дигар хел аллакай баромадан дигар хел мешавад, кушода мешавад. мо як айб дорем, яъне ки дар вақте ки мо ҳар сола кастинг оғоз мекунем, яъне ки эълон мекунем, ба кастинг нафароне меоянд ки наврасоне меоянд ки дар ҳақиқат лаёқати хуб доранд, лек маҳкам ҳастанд. маҳкам ҳастанд ва дар байни 1-2 моҳ кушода кардани ин нафарон ҳамчун артисти мо бояд ки ба шаҳри Москав ҳамчун артисти тайёр барем, ҳирфаӣ бале, профессионалӣ барем, бале. Лек дар байни дар миёни 1-2 моҳ мо душвор аст ин корро кардан. Лек ҳамин фикр дорам ки машқи ҷисмонӣ ба мо кӯмак мерасонад. албатта машқи ҷисмонӣ тамрин худаш инсон рӯҳ болида мегардонад. Вақте рӯҳ болида шуд, овоз хуб мешавад, бадан дуруст мешавад, ба омода мешавад ба дигар корҳо. аз ҳамин хотир мо хурсанд, мо бисёр шод ҳастем ки шумо иштирок кардед, ан хеле пешниҳодҳоро пешниҳод кардед. Аллакай 4-ум сол аст ва дар 2 соли дар 2 мавсими ин лоиҳа мо аллакай 2 бор бо ғолибият баргаштем ва ин сол ҳам кӯшиш мекунем ки ғолиб шавем ва албатта ки ғолиб ки шудем, албатта ман бо шогирдонам мекунам. интизор мешавем бинандагони азиз дар барномаи варзиши Қавитан ба мо бошед. акнун бинандагони азиз мегузарем ба тамрини охирони имрӯзаи барномаи варзиши Қавитан, яъне ба зунуқат ба истои забони русӣ ба приседания шиштан хистан. Хоб метавонем дастҳоро рост монем, метавонем ба санг пӯшем, метавонем озодам хел озодтарам хел монем, ҷурӯъ кунем. Шумо омода? Хоб меравем. войсо рафтем. 1 7-8 сол мешавад ки ман барои дамгирӣ, яъне ки вақт намеёбам. Барои ҳаминам бо варзиш машғул набудам. Лек имрӯза коре ки мо бо шумо кардем, барои ман як фикр дорам ки як калити мошинро тоб метиҳед, гирон мешавад мошин. Хоб ҳамин буд ки ман фикр дорам ки аз оғозаш буд ки кӯшиш мекунам аз шояд аз пагоҳи дигар ин корро оғоз кунам, машқро, барои он ки дар ҳақиқат ҳозир чӣ хел ки худро дигар шӯхӣ аст, лек дар ҳақиқат ин кор бояд мо ин корро кунем, барои он ки ман ҳама вақт барои ба шогирдонам тавсия медиҳам ки кунед. Хоб ман вақт надорам, шумо ки вақт доред, албатта ки аз ин хурдсолиятон аз 15-16 онҳо то 17 сол ҳастанд, хоб аз ин дам оғоз кунед ки тани солим дошта бошед. бинандагони азиз, бовар кунед, ҳамин иштироки шумо дар барномаи мо аллакай як гоми калон буд.
инам як ифтихор буд ки шумо вақти худро дариқ надошта омадед дар барномаи варзиши мо иштирок кардед ва нерӯу тавони худро нишон додед. ана ҳамин аст устувории бадани Зафар Абдуалимов шумо аллакай дидед. Инам як натиҷа аст барои расидан ба анамо ҳадафҳо. Хоб дар ин ҷо барномаи варзиши қавитан ба анҷом мерасад ва дар барномаҳои оянда мо тасмим мегирем ки боз Зафар Абдуалимовро даъват кунем ширкат варзанд боз бо нерӯи тоза ва рӯи тоза. аллакай бо таҷрибаи калон бале. ба тамошобинон таманно кардани ҳастам ки ҳамеша сарбаланду рӯҳбаланду тансиҳат бошанд ва бо телевизиони варзиш бошад. Тоҷикистон ба пеш.